салом алейкум ҳамдиёрони азиз. 7 августи 2024 қарор дорам дар боғи Акаи Усмон, деҳаи Шуроби Искандари, шаҳри Ҳисор ба шумо шафтолҳои нектариношро нишон медиҳам. навъи фантазия. ин бинед чӣ хел сифати хуб дорад. ин мардак ин шафтолҳоро имсол хеле дору зад, касали ҷинҷак назанад гуфта, ва ина бинед чӣ хел шафтолу дорад. ҳоли хом аст. шафтолаш ба гумонам баъди ягон ҳафта ба бозор мебирояд. гуфтанӣ ҳастам ки мо аз Турсия инамуд шафтолуҳоро мебиёрем, нектариноро барои шумо барои харидорӣ кардан. наваашро бинед, боз чӣ хел бисёр бастагӣ аст. ин нектарин аст. ин қиматаш баланд аст. дар бозор 10-15 сум мумкин бошад. бинед. ана ҳамдиёрони азиз, мақадами дар кор аст. дархост кунед аз ман. моҳи декабр пулашро метиҳед. моҳи феврал мебиёрам. агар боғ кунед, бисёртар заказ кунед, дар ҳавлиятон ҳам кунед. ин шафтоли бисёр мепазад. шафтоли ба мазза аст. ина бинед, ҳамин қатор ҳама шафтолу аст. фантазия, нектарин фантазия. ана бинед. маъқул шудагӣ бошад, дархост кунед. дар паноҳи худо бошед.